То ин дарса мо ду формула дида баромада будем барои ёфтани функсияи ибтидоӣ. Якуми аз онҳо буд агар ман адад дошта бошам, ин чӣ мешавад? X плюс c мешавад барои ҳамаи ададҳо. Ин якум буд. Дуюм, агар ман x дар дараҷаи n дошта бошам, чикор мекунем? Дараҷа якта зиёд мешуд ва ҳамон ададро ба махраҷ менависем. Плюс c. Яъне инҳо функсияи ибтидоӣ умумӣ ҳастанд. Лекин агар аз шумо хоҳанд ки не ман функсия махсус дар кор, яъне ба ман c не, ба ман ягон адади махсус ки барои функсияи худи ҳамон функсияро ёфтанам дар кор. Агар гӯяд, чикор мекунед? Барои ёфтан ба шумо як маълумоти дигар бояд дода бошад. Яке аз нуқтаҳо дар бораи функсияи шумо бояд дошта бошад ки шумо c-ро ёфта тавонед. Ҳамин c-ри махсусро. Дар ин дарс дар бораи ҳамин кор мекунем. Барои ёфтани функсияи ибтидоӣ махсус, агар ягон нуқта дошта бошад, масалан, дар инҷо ду функсия ҳаст. Меёд ки функсияи ибтидоиро ёбем ки аз ҳамин нуқтаи 2,1 гузарад. Бибинед, аввал худи функсияи ибтидоӣ бо c ёбем. Чикор мекунем? Мисол якум савол. Менависам интеграл x дар дараҷаи c dx аз рӯи формула чӣ мебошад? x дар дараҷаи 4 тақсими 4 плюс c. Яъне функсияи ибтидоии шумо ба ин баробар аст. Ва акнун мехоҳад ки c-ро ҳам ёбем. Барои c ёфтан ё кунед як нуқтаи зиёдатӣ дода шудааст, яъне як маълумоти нав дода шудааст барои c-ро ёфтан. Ин чӣ мегӯяд? Агар ман ҷои x 2-ро монам, y ман баробари 1 мешавад. Яъне функсия ман 1-ро мегирад. Ва чикор мекунем? Ҷои x 2-ро мемонем. 2 дар дараҷаи 4 тақсими 4 плюс c. Яъне f2 ҳамин чӣ баробар будаш? Ба 1 баробар аст. Ва аз инҷо агар кунем 2 дараҷаи 4 ин 16 аст. 16 тақсими 4 4 плюс c баробари 1 ва аз инҷо c баробари минус 3 мебошад. Ва аз инҷо мо функсияи ибтидоиро ёфтем барои якумаш. Ин аст fx баробар аст ба x дараҷаи 4 тақсими 4 минуси 3. Ин функсия махсус аст. Биёед акнун барои дуюм савол кор кунем. Акнун минус 2 функсия дорем. Функсияи ибтидоиро аввал ёбем. Функсияи ибтидоӣ минус 2 dx ин чӣ баробар аст? Худи адад аст. Аз рӯи қоидаи якум минус 2x плюс c мешавад. Ва функсияи ибтидоии ман умумӣ ба минус 2x плюс c баробар аст. Акнун як нуқтаи зиёдатӣ дода шудааст ва ин нуқта чӣ аст? 3 ва 5. Яъне агар ҷои x ман 3 монам, яъне минус 2 зарби 3 ҷамъ c бояд баробари 5 шавад. Ва аз инҷо минус 6 ҷамъи c баробар аст 5 ва c баробар аст ба 11. Ва функсияи ибтидоии ман дар асл ба чӣ баробар аст? Функсияи ибтидоии ҳамин минус 2 баробар аст ба минус 2x плюси 11. Яъне ин намуди саволҳо бояд як нуқтаи изофагӣ бояд дода шуда бошад ки шумо c-ро ёбем.